Ассалому алайкум, бародаро. Панхоро 10 телефони шуд гирифтагим, бародаро. Дар шаҳри Қурғонтепа, дар магазини акаи Садом, кӯчаи Баҳор, набои модели телефон аст, бародаро. Лайку равдани видеои навнавотим шумо дар шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Садом. Номери мо 907 89 18 18, бародаро. Лайку равдани видеои навнавотим шумо. А 13 якаву. А 13 навнаванака 1750. И Redmi Note 10 яка. Redmi Note 10 яка 128 гай 1550 сомон ака. Камай модел. Дам дорем? А 52 нака 2800 сомон дорум, 2500 дорум. А 31 ҳам дорум, А 33 ҳам дорум, А 53 ҳам, А 12 ҳам. Чанд чанд дори гуфти фурӯша? Кадомиш, ака? 2500, 2800 сомон. Кадомай 2500-аш? 2500 стеклянный телефон яка меҷада, иҷа 2800 сомон. Ака. На, бародаро, тамошо кунем ва модел телефон ҳа. Қамиятш чанд дайра? Памятиш 128. Яна.